ماده سال میشود شما در مینویسیم جواب نمیتین. من میتونم از ترکیه به روسیه روم ولی متاسفانه چیپته‌هاشون خریداری کردگیان. آیا میخواهی ریش خود را زیاد نمایی یا میخواهی موی سر از ریختن ماند یا میخواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا میخواهی خود را فربه یا خراب کنی، پس به شما صاف سودا را توصیه میدهیم. و یا شخصانه میخواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه به صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دست‌افکنی نیز کرده میشوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریستی جی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо оиди ваъдаи се ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия барои арзон кардани нархи чиптаҳо аз Тоҷикистон ба Россия, яъне ки мо парвозҳои чартериро дар назар дорем ва баъдан дар идомаи суҳбат ба саволҳое ки равон кардагиен дар комментария ҷавоб мегардонем. бо диққат то охири навор тамошо кунед. се ширкати ҳавонавардии Федератсияи Россия ба агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон расман мактуб карданд ки омодаанд интиқоли мусофирин ба Русияро ба ҳудуди $500 анҷом диҳанд. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳафта пеш як ширкати ҳавопаймоии Россияро парвозҳоша манъ кард, яъне ки Северни ветера дар назар дорем. аз сабаби қимат фурӯхтани билетҳош намонд ки парвозҳоша ба анҷом расона ва пас аз манъ кардани парвози Северни ветер агентии ҳавоии Федератсияи Россия се ширкаташ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба авиатсияи гражданӣ ваъда доданд ки билетҳоро аз иҷа пас аз $500 зиёд намефурӯшанд. се ширкате ки мо гуфтем Уральский авиалинии, Сибир яъне Северни ветер ва Ямал мебошад ки ҳамин се ширкат парвозҳои чартерии хичона аз Тоҷикистон ба Россия ба анҷом мерасонанд ва нархи билет ба ваъда додаи ҳамин ширкатҳо $500 дар бар мегирад. ва инчунин директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода қайд намуд ки мо аз онҳо фақат хостем ки барои ҳимояи ҳуқуқии мусофирон чиптаҳо бо нархи дастрас фурӯхта шаванд. тақозои мо ин буд ки нархи чипта дар доираи арзиши аслӣ ба танзим дароварда арзон карда шавад. се ширкат Ямал, Уральский авиалинии ва Сибир мактубҳои расмӣ фиристода омодагӣ изҳор намуданд ки аз 22 май нархи чиптаҳоро ба самтҳои гуногуни Русия на зиёда аз $500 ба фурӯш мебаронанд, гуфт директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода. яъне шурӯъ карда аз 22 май ҳамин се ширкат чиптаҳои хича ба фурӯш мебарора барои ба анҷом расонидани парвозҳои чартерӣ ки на зиёда аз $500 мебошанд. бародарони азиз, $500 ба суммаи тоҷикӣ агар бигирем мутобиқи муқаррароти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 5600 сомона дар бар мегирад $500. саволҳое ки равон кардем мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ар менависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, миллион бор шид менависам ҷавоб наметӣ. ҳамин рейсҳои байни Тоҷикистону Ӯзбекистон кушода шидан, аниқ даромаду баромадаш ҳамира мегуфтӣ, аниқ шавака илтимос дар охир раҳмат. роҳҳо нависондагӣ будай. роҳҳош бародари азиз рӯзҳои наздик бояд иҷозат битиҳанд, яъне ки дар ҷаласае ки гуфту шуниде ки баргузор гардид миёни сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва сарвазири Ӯзбекистон бо тариқи автобусҳо барои мусофиркашӣ иҷозат додагианд. рустам нависад: салому алайкум акаи Сорбон, ман метавонам аз Туркия ба Россия равам бе ягон монеа? илтимос ба ҳамин савол ҷавоб диҳед. рустам дина ба фикрам ки комментарията хонда будам, аз сабабе ки то охири видеоро тамошо накардай ҷавоб нагирифтаи ба саволот. Туркия танҳо рейсҳои чартерия айни ҳол ба Федератсияи Россия, чунки бо қарори ҳукумати Россия то 15 июн парвозҳо миёни Туркия ва Россия баста шудагиаст. Фирӯз Нуров нависад: салом, через Ӯзбекистон Россия рафта мешавад? раҳмат. албатта ки Ӯзбекистон ичизам иҷозат додагӣ аст, официални через Ӯзбекистон ба Россия мешава рафта. Алиҷон Абдуллоев нависад: салому алайкум акаи Сорбон, ответ битиен. мегӯям баъди 30 май то есть 1 июн рейсҳои Москва Душанбе баста мешаванд. оё ин дуруст аст? мутаассифона ва хушбахтона ичиз нодуруст аст, чунки дар моҳи июн аллакай чиптаҳо ба фурӯш буромадагӣ ҳастанд. значит ягона муд роҳҳо ё ки парвозҳо ҳаста намешавад.
азимов исо нависад: салом ака, ман ҳозир дар Турсияем, баъди карантин рафтан метавонам равам ба Русия? Мегӯям баъди якум ҳама рафтан метавонам. Пешакӣ раҳмат. баъди якум не, пас аз 15 июн маълум мешавад ки оё кушода мекунад Россия бо Турсия ё ки не. Аккаунт нависта: салом ака, хабари нав шидаи баъди 15 июн бо 3 моҳи дигар дароз карда шудааст. Ҳамин роста ака? Юрист видео карда. ҳамин роста ака? Юристи рус. бародари азиз, барои патент дар назар дошта бошед. Агар ҳар касе ки дар Россия қарор дорад ва кору фаъолият мекунад, патент карданаш ҳатмӣ аст ва пешниҳод кардани патент ба ФМС низ ҳатмӣ аст. ҷабор абдуллоев нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин диплом ягон рола бозӣ мекунад дар паспорти русӣ гирифтан ё не? Пешакӣ ҳазор раҳмат. диплом агар аз дохили Россия боша, албатта ки мекунад. яъне дар Федератсияи Россия агар таҳсил карда баъдан ба анҷом расониву диплом бигирӣ, албатта ки ёрдам мекунад. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ёрдам намекунад. мумкин ки агар ҳаму муҳлатша камтар кунад, агар 1 сол боша 7 моҳ ё 8 моҳ кунад, а так плюс надорад дигар. оид як ахбороти дигари мо, комментарияҳо зиёд ҳастанд. мо дар видеомо гуфтагем ки через Беларусия нарен ба Россия. ба ҳамин ахбороти мо бисёре аз нафарот фикр ақидаи худшона баён карданд ва нависонданд ки яке аз пайвандони мо ё яке аз наздикони мо бо тариқи Беларусия рафтагианд аллакай ба Федератсияи Россия. барои чӣ гуна ахбороти дурӯғ пешниҳод кардӣ? бародарои ахбороти дурӯғ нест. авваланаш дар сайти ҳамун Российски Федератсияам буромадагия, яъне TASS.ru, дар ҳамин сайт ҳам ҳастай ва ма қайд кардагим ки агар ҳар касе ки ба Беларусия сарҳада убур мекунад, мегзара, ӯро агар дастгир кунанд, баъдан ҳамун суханҳое ки ман қайд кардам нисбати ӯ шахсият ба амал меорам. Иззатуллоев нависад: салом акаи Сорбон, ширкати Северни ветер рейси 20 май душанбе Санкт Петербург бударо парвоз накардааст. ягон хабар доред ё ки не? хушбахтона ин парвози гуфтагӣ далакай ба анҷом расид. усмон Садиров нависад: салом акаи Сорбон, ман 2 сол мешавад шумо да менависам, ҷавоб наметаҳед. чӣ навистай бародар ки ман тӯли 2 сол ҷавоб надодам? узр. савол дошта бошӣ бинависонам инҷада ё ки дар инстаграми ман муроҷиат кард. мюзик нависад: салом алейк акаи Сорбон, рост мегӣ, ман шоҳидам навиен через Беларусия. хай мо ба ҳама хотиррасон кардем, ҳар касе ки мерава вай мақсад фикр ақидаи худша. мисол мо ягон каса маҷбуран наметавонем бигем ки нара через Беларусия вориди Россия наша. аз мо як огоҳӣ баҳри ҳама нафарое ки моро тамошо мекунанд, мақсад дастгиримон мекунам. Мирзоев Ҳусниддин нависад: акаи Сорбон, барои чӣ прямой рейс нест тамоман? ҳастай рейс бо ширкати Somon Air ва Ютер рейсҳои барқарор карда парвоз кардастанд, вале мутаассифона чиптаҳошон харидорӣ кардагианд, махсус ами ширкати Somon Air. ми моҳи майда мисол шумо наметавонед чипта харидорӣ кунед, метавонед харидорӣ карда, лек ба моҳҳои дигар. Шералиев нависад: як ака билет гирифт через Беларусия 6000 сомон, ки ҷое ки арзонай нарен, акаҳо 15000 сомона да бирен. хай ҳар кас аз ҳар ҷои дилхоҳи худаш билет мегира ва мерава ба ҷои дилхоҳи худаш. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои дигар.